ҷазо барои ташкили пойгаҳҳои мошин дар роҳҳои Тоҷикистон сангинтар шуд. Парлумони кишвар 23 апрел бо пешниҳоди Вазорати корҳои дохилӣ ин тағйироту иловаҳоро ба кодекси маъмурӣ ворид кард. масъалаи тағйири лоиҳаи мазкур пешгирӣ намудани ташкили пойгоҳҳои ғайрирасмӣ, идора намудани воситаҳои нақлиёт дар пойгоҳҳои ғайрирасмӣ ё ба идораи шахси дигар додани воситаҳои нақлиёт барои иштирок дар чунин пойгоҳҳо ва муқаррар кардани ҷавобгарӣ ба андозаи аз 250 то 300 нишондиҳанда барои ҳисобот ва маҳрум кардан аз ҳуқуқи идораи воситаи нақлиёт ба муддати 2 сол ба роҳи ворид намудани илова ба моддаи 326 иловаи 1 ҳамин кодекс бурд шуд. дар гузашта барои ташкили пойгаҳҳои ғайрирасмӣ ки бахусус дар кӯчаҳои душанбе маъмул буданд, гунаҳкорон бо айби вайрон кардани тартиботи ҷамъиятӣ ё авбошӣ ҷазо мегирифтанд. ба қавли мақомот ин бандҳои кодекс ҷаримаҳои калон надоштанд, бинобар ин наметавонистанд роҳи пойгаҳҳои ғайрирасмиро бигиранд. ҷавононе ки шефтаи суръати баланд ҳастанд мегӯянд таъини ҷазо дуруст нест, чун онҳо на ҷиноят содир карданд, на кори ғайриқонунӣ. аммо сокинони пойтахт мегӯянд хушҳолии гурӯҳе набояд оромиши мардуми дигарро халалдор кунад. И то, что шаба, рӯзбаям ҳаст. Мебинед яке раҳ мегузоред ки ахираш ами пушти мошино яке вай карда мебиёд, гудакати мегузоред, баъд хиҷолат шуда мемонед ки қафо равед ё пеш равед. ҳастани хеле хамина беҳтар пешаша гиран беҳтар. таъини ҷазо барои созмондиҳандагони пойгаи мошинҳо дар ҳолест ки қаблан ҳодисаҳои боздошти ҷавонони ба истилоҳ ашрофзодаҳо ҳангоми чунин сабқат сабт шудааст. اینا اشخاصی هستند که اونا امکانیت دارن پیش از همه امکانیت‌های مالی دارن امکانیت‌هایی دارن که از استفاده این و یا اون نعمت‌ها مثلا از اون ماشین‌های قیمت‌بها کیا میتونن که استفاده برن همون شخصایی که واقعا امکانیت‌های مالی دارن گپ در باره این است که البته در دوره سرمایه هر کس حقوق به مالکیت دارد هر کس حقوق به سرمایه دارد و بالا رفتن سرمایه و بالا رفتن اقتدار مالی هر یک کس این یک چیزی ناگزیر است اما در برابر این مسئولیت اجتماعی نیز باید باشد چون که جامعه فقط تنها از این گونه اشخاص عبارت نیست. ҳарчанд токунун ҳузури фарзандони худро мансабдорон дар чунин пойгаҳо рад мекунанд, аммо зимни баррасии ин тағйирот дар парлумон Шукурҷон Зуров, раиси маҷлиси намояндагон гуфт, аксари ин ҷавонон фарзандони пулдорон ҳастанд ва пардохти ҷарима низ барои онҳо мушкиле надорад.